Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш J. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма чӣ намуд реклама ки дошта бошад, маърамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо моро кунем, мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имзо навор аст Toyota Camry фурӯшӣ ва алиша ба хона мешавад ва тракторҳои фурӯшӣ, мошинои мусофиркаш, яъне Hyundai Staris ва дигар намуд мошино ҳастае, ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. Маърамат, рафтем. Яка мошини фурӯшии имрӯза ҳастае дӯстон, Toyota Camry ҳастае, ки ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ ба хона. Хоб, Toyota Camry светои сафед соли 2009 солае, ки 34 бензини холияе, объем мотор 2.5 литра, коробка автомата, сайстани мошин мегӯяд беҳтаринае. Мошин мегӯяд тозра дасти як одамда гаштесае. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи августа срок дорад. 4 баллон мега 80%, кондиционер, электропакет, хадавои навкадагӣ, номеру транзит, обшим номеро, яъне ки мошин ҳолаташ беҳтаринае. Ҳамин чизиш камтар каме, ки суръатҳои мошин камтар кама, не ки ихе мегӯяд мошин 100% дар хона хубае. Дастрошина мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ. Боз кадоме мехарад арзонтар метавонед, ё ки ба ягон хона, квартира алиш мешавад. Аз душанбе ай ваҳдат ай ки ҷое ки набошад, яъне вариантҳои худтона пешниҳод кунем. Ҳамин квартира, хона аз лобои ҷо хай вариант алишитона пешкаш кунем. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нархша гуфтам 120 бо арзон мешавад. Ин ҳамин рақамошон аст, номери Россия позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамошон WhatsApp пайваст доранд. Кадоми шумо ки мехаред, кадомитон агар ки бар хона, ба замин ки алиш мекунед, ин ҳамин рақамошон дар нависед, ё ки занг занед, яъне алиша мекунанд. ҳам сумкати арзон мешавад. Маърамат. Дуюм техникаи фурӯшии навбатии мо ҳастае дӯстон, трактори фурӯшӣ ҳастае, ки трактори юмтезе, ки сайстани беҳтарин. Хоб, соли 1988 ҳастае, ки сайстанаш беҳад хуб ҳастае, ки комплект ҳама чӣ дорад. Барана, притсеп, хоб, комплект старт, хоб ҳастае плуг, ду намуд плуг дорад, ки ҷуфткунак ва дигар намуд бо мола, барана. Обшуд дӯстони азиз, ҳамин трактор ҳамаш комплект мека, ҳамаша як нарх ҳисоб мекунанд. яъне притсепу, мисол плугу, баранаву инам хеле чизо, не бо мисол плугуш ду намуд версия будае, ду намуд хеле ҷуфткунак доштае. ҳамаш мега старт заводӣ мешавад, старт, ҳамаш притсеп, комплект, барана ҳамаш кати бо нархи 50 000 сомонӣ мега, бо арзонтара мешавад. хоб, баллонои ақибашон мегӯяд нави пачка ва баллонои пешашон мега средя. обши баллонош ҳолати корӣ дае, ягон камбудӣ надорад. Трактор хелае, ки дасти як одамда гаштесае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, деҳаи Лолазор ва 50 000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. 4 номер ҳастае, ки ҳар чори номерошон кор мекунанд. 2 рақамҳои Тоҷикистон ҳастае ва 2 рақамҳои Россия ҳастае, ки наи номери ахири шуда WhatsApp пайваст доранд. одамоне ки наличи сумкати мегирад арзонтар мешавад. Маърамат дӯстони азиз, тракторҳои юмтезе, ки комплект ҳама чиз ҳастае, нархшам қимат нест, 50 000 сомонӣ боз арзон мешавад. дигар маълумотҳои бештар аз соҳибашон трактор дар территорияи шаҳри нав. маърамат, дигар маълумотша гирем. агар шумо ҳамин хел техникаҳои фурӯшӣ, замин, мошини квартира чӣ намуди реклама ки бошад, маърамат, мо рекламада мегузорем, сурат маълумотша дар мо рӯй кунем. саи мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, саи мошини фурӯшӣ Daewoo Tico ҳастае, ки инам хеле светои сирх соли 2006 1996 ҳастае, ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотори мошин мега Простой B90 Econom 0.5, коробка механика, сайстани мошин мега нахаду. мошин 4 дискаҳои малайдӯжин, 4 дискаҳои, яъне ки 4 баллони 80%, салон тоза, электропакет ва раднои краска. мошин мега ҳолаташ да беҳтаринае, яъне ҳамаҷо 100%. нашод пусидагӣ, нашод хадавой, нашод ҳуҷҷат, не ки ҳамин се чизча ягон чи гуфтагӣ нест. яхе мошинча тозаакае. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 12 000 сомонӣ, ки бо кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. дӯстони азиз,
мошинчаи хуб аст дайвотикои нами рақамошо за мегафон бо занг зада дига маълумотша гирен. Одамоне ки кан кардан харидор ки бошад мега ягон сом арзон мекунем. Илтимос одамоне ки бисёр арзон мекардаги ради интерес мегӯяд нороҳат накунад, чунки одамони коргаранд фақат барои харидор. Лайкро занед ва навбора подписаш кунед. Чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. Дӯстон, мерседесҳои C класс ҳастае ки яъне авангард соли барои 6 2000 солае ки сӯйфурӯш бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авбиё мотораш 2 литрае, коробкааш механикае, сайзтари мошин мега беҳтарин. Мерседесҳои Benz C класс 2000 сол авангард, мотораш мега простой, гази евро 4 дорад, ҳуҷҷатош бурчидагиае. Кондитсионер электропакет номеро транзит 4 диска ва светои ҳамин хел намедонам серебрист алюминий ҳамин хел светае. Мошин мега тозакак омада аз пеш бинен. Нархи мошина мега 42000 сомонӣ гуфтесем, бо арзонтарам мешавад ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. 2000 сол газ бензин, гази евро 4 фақат як ҳуҷҷат мегирен газ метин. Дӯстони азиз, 42000 мега бо кадоме ки мегира арзонтарам мекунем мега ҳисоб шуд. Нами рақамошон дар поини видео. Кадометон ки агар рафта дар шаҳри Хуҷанд агар тонед савдо када, мошинча хуб аст ва нархшам арзон аст. Бештар маълумотои пурра аниқаш аз рақамошон. Панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. Дӯстон, панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra G ҳастае ки дар кузофи караван светои сафедчхел ки дар комментира хоҳиш кардем. Хоб соли барои 6 1999 ҳастае ки сӯйфурӯши бензини холия, авбиё мотораш 1.6 литре, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд ҳама ҷош мегӯяд беҳтарин мега ҳисобшон 1 сола ҳуҷҷат дорад. Задагӣ пӯшидагӣ мегӯяд умуман надорад. Раднои краска 4 баллон мегӯяд на ҳолати корӣ, салоншам тозае, раднои краска 1 сола ҳуҷҷатшам кардагӣ будае. Омада мегӯяд мошинхар бошӣ, айпеш ҳама ҷоша бин. Хоб мошин дар Душанбеи пойтахт айни ҳол ва нархша гуфтесай 38000 сомонӣ бо камтар муомила мешавад. 38 мега бо арзон мешавад, не ки умуман мегӯяд пӯшидагӣ надорад. Хоб кадометон ки мехарем дӯстони азиз, дар рақамошон аст тисела кор мекунад, дигар маълумотша метавонед гирифт, фақат одамони харидор мегӯяд занг зананд. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бародарон. Шашум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Vectra A. Соли барои 6 1994 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотори 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи апрел мега срок дорад. 4 диска, 4 баллони ҳолатҳои кори. Дӯстони азиз, раднои краса, салон тоза, мошинча яъне нахадвай. Хай камбудиша гуфтагӣ нест, барои кадометон ки мехарем бо камбудиша пурсида мегирем. ин мошинашам дар пойтахт дар Душанбе айни ҳол ва нархша гуфтесай 22000 сомонӣ аст ки бо ака чанд арзон мекунам, ки инаша гуфтагӣ нест. Арзон мешавад, не ки як намедорум кам бисёр эша рафта айпеш бинем. Дӯстони азиз, мошина то айпеш набинед савдо накунед, барое ки шумо хато мекунед. Рафта мошина аз пеш дарун берун такша ҳама ҷоша бинен, баъд яъне арзон кунед. Ба телефон савдо мекунед, серано бефоида, бо рафта бинед ки ягон камбуди айпеша мумкин дошта боша. Аз ҳама хол рафта бинед ва савдо кунед. Лайкора ай шумо мебинем ва наворои нав ва мошинои нав аз тарафи мо ҳар рӯз наворои нав пешкаштон мекунем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. Дӯстон, мошинаи мусофиркаш ҳастае ки Hyundai Starex газ катӣ. соли барои 6 2000 солае ки сӯйфурӯш тоқа гази холияи, авбиё мотораш 3 литраи, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд ҳамин камбудиша мега ки фақат як краска мекунед, яъне хел дига маҷош 100%. айни ҳол дар линияи 56 мегӯяд кор мекунад, 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. баллоншам ҳолати кория, 4 диска, электропакет, салон тоза, мошинча нахадовай. ҳамин хоҳен як краска берунӣ мекунед, нахоҳен ҳамин хел мегирем, фақат кортуна сар мекунед. айни ҳол мегӯяд дар линияи 56 Душанбеда мегӯяд кор мекунад. 4 моҳ ҳуҷҷат. нархшам арзон астае ки мегӯяд срочно пул дар курае. мошин дар Душанбе нархаш 18500 сомонӣ. кадоме ки мехара бо камтар дига мегӯяд арзон мекунад. бисёри бад не, камтар арзон мешавад. Hyundai Starex баъдон дар асоси хеле солҳои 2000 ам хеле газ кардӣ, ин хел нархода вообще ёфтан номумкин, не ки баъзе вақт мешавад. 18500 сомонӣ ки мисол арзон нархаш хай як краска будай мекунеша. рақамошон мегафон аст, кадометон мехаред марамат тамос гиред.
ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз дӯстон Daiwo Nexia астае ки навхели светои кабуд соли барои 6 1995 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авбиё мотораш простой 1.6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Салон тоза, электропакет, 4 дискаҳои худаш, 4 балонаи средня, хай ҳуҷҷатош не ки бучидага мега собшон як ҳуҷҷат мекунем. Мошин мега 100% дар ҳолати хуби техникӣ фақат камудишка як ҳуҷҷат мекунем. Дига камудиша гуфтаги неста бардорон, нархшам арзоне, хай кадобитон ки мехарем бо қаччо занг зада чақчақ мекунем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ ки боз арзонтарам карда метиҳанд. Одамоне ки конкретни аниқ мегӯянд ки харидори аниқ бошад, омада аз пеш бида мега бо гап мезанем, яъне муомила мекунем. Инаш ам расаи рақамошон мегафон кор мекунад, метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. дӯстони азиз, шумо агар чунин рекламаҳои мошино дошта бошед, хона, замин, ягон чӣ барои фурӯхтан, маромад сурат маълумотша рӯй кунед. Агар ягон ки хонахарки бошад ё ки мошинхар дар комментария нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. То видеои оянда худо нигаҳбон.